ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. ҳама каса бардуру созен хубен, саломатиётон хубай, настаренотон созай. гӯш кинен ки дар ин авор чӣ астае бардуру. асалҳои фурӯшӣ рӯй кардагиян, асали нам мехришку ширине, инам хеле асали фасон рӯй кардагиян. мошин астае ай Россия ва ай Тоҷикистон. хонаҳои заминӣ астае шаҳри Кӯлоб, шаҳри Душанбе, ноҳияи Хуросон ва квартираҳои арзонам бардуру дар ин видео ҳастае ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Турсузода, ай шаҳри Хуҷанд. хулоса ай ҳама ҷо рӯй кардагиян хонаҳои арзон. фақат видеои имрӯзара то охирша тамошо кунен, зури бадайда. аз киҷо хона замин квартира дар кора дар комментария бинависен. ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. ва касе ки хона дора, мошин дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен, метавонед тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунен. мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем. мисли ҳар вақте адона лайкира биҷихен. касе дар канали мо подписатсия кардагӣ набошен, подписатсия кунен то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. рафтем ака. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай Хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нарх бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, оз ҳамин фирмара гап мезанем, баъд асали фурӯшӣ ва хонаҳои заминӣ да мегзарем. бардурои азиз, ана ин кор шумода умуман дахл надора. ин кор барои апашко, барои хоҳаромонай, ана хушрӯ гӯш кунен апашко, хоҳаро. як фирмара тавсия метаҳем, кор фақат барои занҳо, фарқш нестае. шумо дар Тоҷикистон бешоед, дар Россия бехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен. пас дар ҳамин рақамҳои десен WhatsApp-шда бинависен, бигӯен ки номерота ай канали Сауду Тиҷи гирифтам. ҳамаи кора шумода бепул ёрдам мекунад, бепул мефаҳмонад ки чӣ хели корай ва чанд қа даромад дора. илтимос бардуро шумо нанависен, ин кор барои шумо нестае. бо як бор дига мегӯм, фақат апашко бинависаву ана хоҳаро бинависа. дӯстони азиз, акин авора сар мекунем, видеора хушрӯ гӯш кунен ва мара гӯш куненда бо диққат гӯш кунен. асалҳои фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Туз асалҳои тозае Хичон ай Россия овардагиян, накладной дора барои боварӣ. срочни бардуро пулшон дар корай обтови савдо мекунанд. 1 килош 60 сомон ай. обтови савдошон мекунад. асалҳои тозае Хичон ай Россия овардагиян. ҳозир асалҳо дар ноҳияи шаҳри Туз будае. бардурои азиз, 1 килош 60 сомон. хулоса номерои телефонаш ҳастае, номерош WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. оли хеле чизои интересни арзон бисёр шеринар то охири видео раён бош ки сум мешид ҳози ҳамин мошина мехаридам да, бовар ки нархш арзон ай. Toyota Fielder будай, соли баромадаш 2011, рангаш сиёҳ, сувисвориш газ бензин кор мекунад, моториш 1.8 литр, коробка автомат. ҳуҷҷат танировка то 02 моҳагӣ 2023 дора. салонаш кожа будай, 4 та баллони нав, кондитсионер ях, универсал будай. бардурои азиз, нархша 98 000 сомон мега. касе харидори аниқ бошен, савдо мешава. 540 000 рубл мешидай. касе харидори мардро занг зада мошини хушрӯра бихарен. на самом деле фасон будай ки бардурои азиз, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. лайка ба мӯза бизанен. бардурои азиз, нами хонаи десен ана соҳибшда камтар сум дар кораи срочни залулан, нарш арзон гуфтесай, бо диққат гӯш кунен. хонаи фиши қарор дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, деҳаи Фалакон. хонаи детаҷа 1.5 сотиқ заминда 5 дар хонаи фасон кардагӣ, дим этаҷашда баня дора. ремонти хонаҳо падабой тайёре, овсвет ҳаст, ҳуҷҷат 100%, гирди хона маҳкам, 4000 дона ғишти пухта овардагиам барои ошхона, баня, ҳоҷатхонааш. нархш бардурои азиз 250 000 сомон мега, арзон мешава. ай саҳиб бардуро срочни залулан 250 000 сомон мега. хонаи детаҷара 1 400 000 рубл мешидай. харидорои аниқ занг зада хонаи арзона ай шаҳри Душанбе бихарен.
оз камтар дига баромад кунем бардуро ба квартирои арзон да мегзарем. бо диққат гӯш кунен. хонаи фиши бардуро замине қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Темирмалик, деҳаи Муродбахш. ноҳияи Темирмалик 30 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, ремонти хонаҳо миёна, обу светаш доимия мега, ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам, 2 гектар замин барои гандум коридан дорад. 2 гектар беғарзӣ бардуро замин барои гандум коридан доштай, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора, оғили детаҷа ҳам доштай, 100 дона дарахти мевадиҳанда дора бардури азиз. ноҳияи Темирмаликда чӣ хеле гуфтам 30 сотиқ 3 дар хона, нархиш 200 000 сомон мега. 200 000 сомон. касе харидор бошен савдо мешава. 1 миллион 120 000 рубл мешидай. номерои Тоҷикистонаш да имо дора, номерои поёнгиш, номерои Россияша имо WhatsApp дора. касе харидор бошен занг зада хонаи арзона аз ноҳияи Темирмалик бихарен. 30 сотиқ замин бардуро 3 дар хона, ҳамагӣ 200 000 сомон савдо мешава. бардурои азиз, касе ки дар ғарибиен, касе ки дар Москва, мисол ё Россия даен, як мошини фурӯшӣ дар WhatsApp мароӣ кардан, гӯш кунед. срочни мошини фурӯшӣ Hyundai Solaris бидай, соли баромадаш 2014, сӯзишвориш бензин, объем мотораш 1,4 литр, коробка механик. состояние мошин 100%, адрес бардуро Москва, нархша 420 000 рубл мега. 420 000 рубл. сомони қатъӣ 73 000 сомон мешидай. бардурои азиз, соҳибаш мега 420 000 рублш мегем, касе харидор боша савдо мешава гуфтагиай. номерои телефонаша занг зада маълумоти бештара бигирен. бисёри бардуро менависанд ки аз ноҳияи Хӯросон, яъне ки Ғозмалик ягон хонаи арзон шава монед. бардурои азиз, ина як хонаи фурӯшӣ дар мароӣ кардан, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, райони Ғозмалик, қишлоқи Сирғзамин. 10 сотиқ заминда 3 дар хона қатъи кайдорош кардагӣ, хонаҳо ремонт дора, мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. обу светаш ҳастай, ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. қариби хонада мактаб, магазин, балниса, масҷид наздикай. нарша бардурои азиз 120 000 сомон мега, савдо мешава. 670 000 рубл мешидай. харидори аниқ занг зада маълумоти бештара бигирен. дар видеои пешина гуфта буданд ки аз шаҳри Кӯлоб ҳам хонаи арзон монем. бардурои азиз, ина хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зиракӣ, деҳаи Офтоблиқо, қариби аэропорта. 4 сотиқ заминда 3 дар хона қатъи кайлдораш, фундаментош рехтагиай, бо 2 дар хонаи бараки дигарам дора, ба сементблок вардоштагиян иша. 100% зиндагӣ карда мешава. ошхона, ҳоҷатхона дора. обу светаш ҳастай мега, ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам. қариби хонада мактаби нав бидай ва аэропортам наздик бидай. нарх бардурои азиз 95 000 сомон мега, касе харидор бошен чақчақ мекадай. 530 000 рубл мешидай. харидори аниқ занг зада маълумоти бештара бигирен. шери нарх ховуд набара ки мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. бардурои азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешнаш Регарай, касе намедона. дукомната дар 8 этаж қарор дорад, 57 квадратни метрай. дом бардуро новостройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мега ки квартира дар шаҳри Турсунзода қарор дорад, дуюм микрорайонашда. рӯ парои Амонатбанк. нархиш 150 000 сомон арзон алиш мекадай. 840 000 рубл мешидай. касе харидори аниқ бошен, занг зада маълумоти бештара бигирен.
دوستان عزیز کвартира дестен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Як комната дар 1 метраш қарор дорад 25 квадратни метр. Поёни кӯчаи Мир. Сирдариё навистагӣ бар дурои азиз кӯчаша. Домои пешинаи хона ремонт кардагӣ аст. Соҳиби квартира мегӯяд ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад. Дига маълумотош навистагӣ нест. Нархиш 155,000 сомон мега таргават мекадай. 860,000 рубл мешидай. Номерош номерои Тоҷикистон. Касе харидор бошен занг зада маълумоти бештара бигирен. دوستان عزیزم مگذاریم با کвартираи навбатӣ. Квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Як хонага дар 4 этаж қарор дорад 35 квадратни метр. Ана район наҳам гуфтагӣ дом навастройка хона без ремонт коробка. Сабаби ки хона мега ки хонаи фурӯшӣ бо нархи дастрас дар наздикӣ балнисаи Раъно ғафур нависагӣ Раъно ғафур. Нархиш 120,000 сомон мега арзон мекадай. 670,000 рубл мешидай. Номерои телефонош ҳаст. Занг зада хонаи арзона аз шаҳри Кӯлоб бихарен. Без ремонт коробка бидай ремонташ. دوستان عزیز подписчикои худам ана хоҳиш мекунанд ки аз шаҳри Душанбе бисёртар хонаи арзон монем. Бар дурои азиз на квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Як комната дар 1 метраш қарор дорад 46 квадратни метр. Район Фирдавсӣ дом навастройка хона ремонт доштай. Соҳиби хона мега ки хона дар поёни корвон ҷойгир аст. Кӯчаи Гранзавод, канализатсияи шаҳрӣ, лавираи Калон, назди бозорча, назди поликлиника. Духонага кардагиай. Як хонага бар дур духонагаш кардагиай мега. Хай мисол бо номерои телефонош ҳаст. Занг зада мепурсен. Нархиш 160,000 сомон мега арзон мекадай. 890,000 рубл мешидай. Харидори аниқ занг зада маълумоти бештара бигирен. دوستان عزیز خانه‌های زمینی انا ماشین‌های فروشی کвартираҳои фурӯшӣ тамом шид. Акияд комментария фасона мехонем баъд хайрихиш мекунем. Неважно навистай ки айгил кардем варени одами лайк задагӣ гарени. мехонем комментарияи дигарира. Берӯз навистай ки гил дар болои треза акай савдутиҷи шишаҳои ачкит биреза. некиҷа битеза навистай. анами брат зур нависайне шураҷон нависай ки гил дар болои лӯбиё ягон хонаи арзонмон барои ҷугиё. хуб дӯстони азиз мегзарем ба як комментарияи фасони дига. Юмка нависай ки салом ба ҳама мухлисои савдутиҷӣ. дуо кунен ва соҳиби хона шавам. ҳаматонда оши наҳор файрод мекунам хонаи навда. мухлисои худам ана барои ҳамин юмкая дуо кунем ки ана соҳиби хона шавава ва ҳамаи мора оши наҳорда файрод кунад хонаи навошта. дар видеои пешная бародар нависта буд ки ана гилит гили тарай тра момад нарай. Не ки Шералӣ навистай ки гилит гили гилбазм айлавои момад бигазм. ай газ бензин да мегзарем. савдутиҷӣ номдорай як одами бекорай. гилит гили береша қавртаканам ба теша. гилит гили бобуна биё ҳамакаса шавем обуна. беҳрӯзҷон гап нест. зинда боши шери нар. ҳамакаса обуна шавен. як дона лайки бепила ба ягон мӯза бизанен. мӯза набоша ба ягон сламси диридагӣ бизанен шеруи нар. битонен ҳамин видеора ана имо ватсап чи сайти дорем падилица кунен. вақти шумо дар канали мо подписатсия кардагӣ бошен як рӯз на як рӯз хонаи маҳбули дилтона меёвен шеруи нар. хонаҳои арзон фақат ма дар канал мемонам. барои аму кор нестем подписатсия раҷи қиден зангулара дар бологӣ монен ва як дона лайки бепилан барои меҳнатҳои мо биҷуқен. ва бардорои азиз гапа бисёр намекунем. касе то охири видео рақати ма чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видео рақати ма тамошо карден. дӯстони азиз то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. рақами 5 ёдтон наброрен. хайр бардурӯ.